Ҷон, зан ма фиреб кардам, худам боғ омадам, ки қатъи души чахчах кунам. Ту медонӣ, ма тура гарени ёд кардам, э дар куҷоҳои ҳо. Хай, кам-кам занг мезанам, на ки тура мара фаҳм. Гарени ёдат кардам, э, бовар мекунӣ? Гарени баъд ёдат кардам. Ҳоз беки я беақл омадай, маска пӯшида, хиёлаш ма метарсам, девона. Бо ту мада хиёнат мекунӣ, инҷа биё. Зан калонум очае, э зор зорам очае, зан калонум очае. Як бор овқати маро чашин ку, чӣ хел омадай? Майли, майли, майли. Ва вау! No, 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 no. Вау! Видеоро тамошо кардем. Барои видеои дигарро тамошо кардан хостум пешакӣ як гаптон бугум. Нафаре ки бозингарен ва варзиша хуб мефаҳмед, ширкати букмекерии Масбет яке аз ширкатҳои букмекерии номери як буда ва зиёдаи 1000 одам дар инҷа пул кор кардесиянд. Инчунин шуморо метавонед, ки сум кор кунед. Чӣ хел? Масбет бозиҳои зиёд дошта, ки дар оҷа шумо метавонед ба маҳорати худ ва ҷанговарону дастаҳои дӯстдоштаатон сум кор кунед. Ҳамчунин шумо метавонед, ки ба бозиҳои онлайнӣ, крикет, футбол, волейбол ва дигарон шартгузорӣ кунед. Ва агар ки ҳозир будурен, ба промокоди ман, яъне промокоди див 99 регистрация кунед, соҳиби 4500 сомон бонус мешавед. Чӣ раждат дорӣ? Худро ба промокоди див 99 регистрация кӯ ва сумкоркуниро сар кӯ. Хай. Э бечора аке, ҳамаи рӯзи роз кор кард, бефара шидай, хобуш бурда. Беадёла пӯшонумуш хунук нахӯрай, аке? Э бечорае, хобуш бурда, э хора, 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 хора. Гумша. Ana mujer.